Ассалому алейкум, тамошобинони азиз. Хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Рӯзи ҳамагии шумо ба хайру шодӣ бошад тамошобино. Имрӯз бигем навори мо мотиватсионяй тайёрӣ, хонатозакунӣ, авқотпазӣ чун ҳар вақта. И видео тамошобино пеш аз Москва рафтан май беҳад смсо бисёр шид. барои ки ма баромад доштум ҷавоб дода натонистам. Баромадам 7 варақ буд. Ман оро азиёт кардам. Команда махад ман подводид накунам, инчунин ҳамаи шуморо подводид накунам, як баромади хушрӯ кунам, гуфтам та Москва. Беҳад ба ҳамин хондана азиёт кардани ҳамо матн бигем авора будам. И бигем пеш ай рафтан май ҳамаи ҷои хона ма як генеральни уборка кардам. Посудоро успед накардам. Бисёр вақт ба даст мешум. Имрӯз да посудомойка андохтум. ҳам капсулҳое ки ҳозир нишон додум. Ай ҳами компанияи Фаберликан беҳад хушрӯан. Якташа меандозӣ бигем вай посудомойкам ду этажай полностью ҳамара тап тозаи хушрӯ мешува. Лекин чизи руғанӣ, каструлу косаи руғаниро боандозӣ тозаи хушрӯ намешува. Ами чизое ки мақсад слих карда ами овгардон мекунӣ мемонӣ ҳаваёра хушрӯ мешува. Баъд апам дар билет гирифта гием апай калоним бояд биёя уже дараҳай бояд ҳамин рӯз биёя бигем рӯзи 18 апам омада буд 19 ма билет доштум Москва рафтанда. Ҳар фақат я апай дига меомад и карат бигем о апамам қатъи Москва рафтак. барои ҳамиқа апай калонима овардам ай Тоҷикистон. Ака меистам хебанияти овардам ки то тобистона қатъи беста. барое ки баъди ҳамин оператсия ҳеҷ ба худам наёмадестам. Тез бефара мешам, тез монда мешам. Баъд бисёр мумкин нест ма раҳ гаштан, двигаться кардан, бигем ҷунбидан. мумкин нест хай сад накунӣ ҳамин зани тоҷик агар бовар кунӣ айродон биёя ҳамрӯз авқуча мекунам мехра. Чиққа занҳои тоҷики мо мегем ки меҳнатдӯстанд, кори худчона дӯст медоранд. Миллион одамиям бигем пулам додум овардам ба дилам кор накардан. Рости гап ҳамин кори хонара одам худаш ба дили худаш мекунад. ҳамин хона порядка боша, посудоҳо шуштагӣ боша, ҳамин асабои морам ороманд. ба фикрам ямане ҳамаи занҳои тоҷика мехалай ҳамамон тозагиро дӯст медорем. Инчунин бигем тамоми кулли мусалмонҳо характершон ҳамияй. бисёр одамизод ма дидагим ҳамияй вақте ки ҳамаи ҷош порядка боша асабаш оромай. ана михе имрӯз хай хонадара тоза мекунам. як ош мекунам барои омадани апам. Бомерам харид мекунам майда чайда барои рӯи дастархон барои кӯдако. чанд қашид тамошобино ами духтари ма чиқа ба пюреҳои магазин часпида. ами пюрера чиқа хушрӯ мехӯра. Пюрее ки специально барои кӯдакои 6 моҳа 7 моҳа ҳам хелиёра хушрӯ мехӯра. ҳам хели я рӯзда 7-8 пачкара мехӯра. май даҳакан барои кӯдакои 6 моҳан чиқа фотимада маъқул шуда. хай мегум кӯдакай пака мехӯра бебихармаш. вале бо дурустпас амирам намехӯра. хеле беҳтар шуда иштиҳошон мехӯранд майда кӯдако барф задай дар ҷои мо. рӯзи омаданам ай Москва беҳад барф задай. ҳаво аллакай хунук шудай мода. кӯдакода ҳамада либос гирифтан дар кор. бурукои усулаи бачаҳом тугмоҳош маҳкам намеша. дар як сол ҳамо қабуз балай калон шуда намедонам либосои соли гузашташон намешавад. шона уже майда шуда шона мегум ҳамашда бурам комбинзон бигирам шона. ина тамошобино ма корома кардам. пас дома ҳамаро ҷобаҷо кардам. либосоро оз биёд ай стирали машинка кашол кунам шона. иёро файрод кардам да бери шав шудай намебиёянд. Я тебе помогу с вещами. Племенка даги будем ирӯз. Мустафо дим куса шай хурдисте. И бананои хели шдане ки дурнашон хушрӯай. бихри ҳозир бихри коктейл мекунем. باید این خیلیشون گرفتم هر روز نمی کمکی نم خیلی چیزاشون میگیرم سرازو تمام میشه. آش سرس من نشه بچم. Самые чипсы. Все. молодец. Правда древарник он намешмеш. Я сейчас помогу. тамошобино распаковка. ирӯз ма қатъи Фотима магазин рафтем. Муҳаммад Мустафо ден рождения кадом ҷураешон рафтан. учаш занг зад конечно разрешение пурсид баъд рӯйшон кардам. магазин рафтам рӯзи душанбе.
фотосессия дорум. Инаи кофточкара гирифтам. Остин дароз, конечно, 4000 рубл. Так мушам хай необычный хшу. Вай дошта, нигина дошта. Возьма видео кадеста. Так. Бо инаи кофточкара гирифтам. Инаи хали. Хайл бода суратом мебине, конечно. Остинаш фонарик. Инаи хали. И инаи костюму брук. Костюм брук шма мегум. Пиджаки женский бигем, хати брукыш, костюм мешава. Брукыш чикка кушодай бинен, чикка кушодай. Ирам барои фотосессия гирифтам. Акирам ада берун намепушум. Типа офисный. Инам хали вариант, короче. Ина. Оли, иншаллах, цвети зард, цвети осмони. Хама цвеча мегирим, иншаллах. Нархыш 17200. Хати брукшай. Ба инаи кардигана гирифтам. Кардиган дарозай. Ай болои куртай сафед пушидан. Ирам типа офисный мешава. Ирам иншаллах барои видеоҳо. Ҳамашон качественный брендовый формаҳо. Стильный бигем барои кор. Мечтад мекардем ки коргари ягом ҷошавем ина дар даруни хона нишаста кор барои хумон иншаллах як хонама офис мекунам барои худмам хеба чиста барои видеоҳо фасони оригинальни насиб иншаллоҳи раҳмон. Ана мехе. Иҷа ма тамошобино ба кор бори кухнӣ машғул будам. Штатив мондум ки ман шкафҳои шуморо порядка мекунам. Ака барои апам меоя гуфтум бонага и хоҳари ма ҳамаи ҷош безпорядка. Ҳамин хеле мегум бема шкафотуна порядка кунам. Намонданд Муҳаммад Мустафо ёд додагим шуна либос таҳкунира. Ҳатто Фотимаам либос таҳкада метона 4 солаҳай. Хучон инами аяла мултик мебинанд. Ҳами бием як кашкашаки либосошона 1.5 соати дар таҳкадагиянд. Аяла мултик дида бо аяла Фотима ғамшон метия, лекин идеальный таҳ мекунам. Муҳаммад асобина Муҳаммад чӣ хеле ки худам кор мекунам. Тамошобино анамо кори худма бигем копировать мекуна, худаш мекуна. Хона тозакунишам хушрувай, палисозкунӣ, либос таҳкунӣ, ҳама тарафа корош хушрувай. Иҷа аллакай ман рафтам харид кардам, омадам ҳамаи чӣ гирифтам, торт гирифтам, печени, пирожни барои омадани апам. Ҳамаи чӣ гирифтам ки дастархони фасон дошта бошам. Яке абора гӯштам гирифтам овардам. Ҳамаи чира бигем свежа ирӯз харид кардам. Гӯшти хомшурбогӣ отдельно, барои ош самбуса отдельно гирифтам. Ба тамошобино барои сару формае ки ман дар Москва пушидагӣ будам. Бениҳоят комментариҳои бисёр шудагие ки сайда ту бурук пушидӣ, кофир шудӣ, тамом ту дига мусулмон нестӣ, беҳад гапҳои қабеҳ задагиянд. Ягом ташта рости гап ман ҷавоб надодам. Барои ки мо спикерора стильная одежда гуфтанд, баъд буруки ма юбкагӣ буд, ягом схемаи почама маълум набуд. Костюмам айзону поён буд. Хел мекунам барои баромад беҳад хуб буд. Формам ягом ҷои бадиш надошт. Ана будан аз дигар миллатҳо тамошобино платья пушида омадагӣ буданд. Сатр одамое ки сатр кардагӣ буданд, платья пушида омадагӣ буданд. Бовар кунед ҳамин платья кати пеши бартам пӯшчонам ҳама ҷошон зада буромадагия. Хел мекунем ки костюми ман ҳама ҷома маҳкам кардагӣ буд, ягом ҷом бигем фитна набуд. Агар ки мегуфтанд ки национальная форма пушед, ман с удовольствием мегӯям ки як куртаи чакан мепӯшиду мебуромадам. Вақте ки моя спикерие ки баромад мекунанд стильная одежда гуфтанд и мегӯям ки цветоша даже гуфтанд ки чӣ хел пӯшед, барои ҳамиқа рас кори ма ҳай ман ягом кори ғайри шариатиам кардагӣ нестам. Корум формамам ҳамашам дар доираи шариат буд, дар доираи ислом буд. Ман фикр мекунам бисёри подписчикҳо меня поддерживать мекунанд, меня дастгирӣ мекунанд, барои ки ман худам нағз намебинам чизи калтаву куттаҳу фигурни хеле чизи танга ман худам нағз намебинам. Ман постоянно чизе ки барои худам харидорӣ кунам кушоча мегирам. Ай худам постоянно размери 50 мепӯшам, 52 мегирам. Постоянно ҳамия худам уже нағз намебинам чизи танга. Иншаллоҳ ба наздикӣ дар Тоҷикистон конференсия дутта куртаи тоҷикӣ заказ кардагием каси бурукошон. Куртаи тоҷикӣ хушрӯ ба нусқаҳои нав, духтаи нав буромад нағз мебинам. ҳамин худамда чизи беҳтарина харидорӣ кардана нағз мебинам. ҳамин формаҳое ки ман дар ҳамин
конференсияи Москва пушидим 55,000 шон гирифта будам ки барои чи иқа қимат гирифтам барое ки буд калтаҳо арзон будан ман калта нагирифтам мирдам кофтам тагу болои садовода Зайнаб медона ма чихе хамшрудум ҳамун костюми айзону поёнама анаваи 55,000 ҳамун формара ма карда рафтагим барои ҳамиқа ма алҳамдулиллоҳ у одамое ки гапҳои сахт менависанд фикр мекунанд ак сайда хеле форма кадай кофир шудане ки ҳеч кара ҳақ надора кофир гуфтанда гапҳое ки ӯ менависанд бовар кунед мағзи сари одам қабул намекунад ӯро бихона хичона мусулмон мегиранд ҳечи намегум ҳамаша ба аллоҳи меҳрубон меспорам барое ки пагама дар қади кӯча монам гӯш намонам ана ба пул муҳтоҷ бошам ман медонам ки ҳамо инсоно маро дастгирӣ намекунанд барои ҳамиқа худованд ҳар як каса хича ақл додад дар зиндагӣ ҳар як кас ақли хича кор мефармонад баъд шахсоне ки ма дар баромадам номерома навистагӣ будам менависанд сатрта ай ки ҷой гирифтӣ чалоҳота ай ки ҷой гирифтӣ сепичката ай ки ҷой гирифтӣ киртата ай ки ҷой гирифтӣ кастумта ай ки ҷой гирифтӣ апау харое ки мара тамошо мекунед ман номерома танҳо барои кор мондагим хоҳиш мекунам барои кор бинависед ба ҳастанд шахсоне ки барои кор менависанд ма ӯро намебинам барои ки комментариҳо ватсап меояд фикр мекунанд ма барои комментариҳо мемонам номерома баъд ман намедонам ки кӣ барои кор навистесай баъд ҳақорат мекунанд хита нишон метӣ ҳаст ӯ рӯзак я занак навистай ту мега хита зора мекунӣ як гапи бемаънии бад навистай охе мақсад хушомад мекунӣ хита чорлах мекунӣ мега дар пеши мо дар ватсап менависанд ҷавоб наметӣ ки ман ҳамо смси ҳамо инсона надидам як рӯз ма бигем ки дар самолёт будам ҳамун як рӯза пропускат кардам ҳамихе гапҳои сахт барои ҳамқа сабрам беҳад чизи хубае вақте ки шумо ҷо кор медроӣ ба зурӣ намедроӣ шумо кор шумо ҳамин забони хуб бигем ки ними давлат камик забони хуб кати бинависен марам ақл дорум забони хуб кати ҷавоб метисем баъди хеле одамое ки гапҳои қабеҳ менависанд вообще ответшон наметим сразу чор нишон мекунам пештар беақл будам чӣ будам гав мезадам разбор мекардам сарам дар мегирифта баъд бо 3 доруи дига мехӯрдам ҳози ёд гирифтам ҳастан значит ҳамин ма популярниям ки мара гапҳои безеб меган значит мақба наметонанд на камбағалита дида метонанд на боита дида метонанд мақсад аму мама бой намегум аму чор чизе ки ман дар роҳи зиндагӣ меёфтам ҳамуро ҳамо одамо чашми дидан надоранд барои ҳамқа апау харое ки бахилӣ мекунед бахилӣ накунед шуморо ҳам кор кунед худованд шумода метиҳанд не ки беҳисоб шукронаи аллоҳ ки 90% аудиторияи ма тамошобини мара дастгирӣ мекунад мара тамошо мекунад мара насиҳат мекунад ма ба насиҳату ба дуоҳои ваё савз шудагиам ҳазор раҳмати аллоҳ баъдам комментария баъдам бошам хубам бошам ман дар ҳаққи ҳамаи шумо дуо мекунам ки раҳмат барои дастгиритон баъдам нависте значит тамошо карде фоидатон ба ман расидагиай беҳисоб шукронаи аллоҳи меҳрубон мекунам ай ҳар яки шумо ва касоне ки то ҳол дар компанияи Faberlic кор дуромадагӣ нестед марҳамат дар ватсапи ма бинависед ман шуморо ба кор мегирам кора мефаҳмонам ҳамроҳ кор мекунем тамошобино помидор гирифтам ду намуд бура пасти духтарҷон помидори бай гирифтам узбекистон помидори Узбекистон 450 рубл, Азербайджан 280 рубл, болгарский перец 75 рубл килош, 1 кило бодрин гирифтам тамошобино. Баъд салёни бодринге гирифтам. Ая зана даёмка мегирам хақшилай салёни бодринго. Хустяширанги ин худмонай ходи ширинак нестай. Бакамтар салати фунчозе гирифтам, салати савзири гирифтам и Муҳаммад нас мебинам. Так. Дутта манго гирифтам баромад. Називни мангора. 1 кило ноки хеле гирифтам, муллои макан. Сахт нестам, муллои макан. И иҷа 2 кило бошад чун 3 та анори калон гирифтам. Анору дона надоранд, беҳад ширин. Яташа ҳуй када мондагӣ дар онҷа чашидам ва гирифтам. Дона надорад ринқи анор. Хушвака килош гуфт 550 рублай. Баъд нигоҳ кунем тамошобин чӣ
райхон. Ҳам қанақ мебинам райҳона. Ду банча райҳон гирифтам. Так. Ду банча гашнич гирифтам. Я банчаи калон пиёзи саус гирифтам. Самый основной чизи дигар занҷабили таза гирифтам. ҳозир қуртов мекунем. Салат тайёр мекунам. Чака харидагӣ мо чака дорум. Фатир дорум. Я фатир харидагӣ будам. Хадам кардагӣ нестам. Қуртов мекунем. Ирӯз авқот накардам. Питса карда будам саҳари рӯз қатӣ. Обеда қуртов. Тамошобино, почта заказ кардагӣ будам. Почтам омада. Ай Зайнаб. Плаш заказ кардагӣ будам. И двойка. Так, метарсим ки яком туша надорам. Шаташа хуелдагӣ уже. Ҳам қанағз мебинам почта биёя почтара ҳуй кунӣ. Бини чи заказ кардагӣ ота беҳад нағз мебинам. Сайтачондагӣ аншаки. Эй, двойка доштум, бо ин двойка рӯи кадаима Зайнаб. Ин бо фасонаш дигаре. Ами доштам фасони пешаш дигар хел буд. Иш бо дигар хел. Двойка. Не, ишам двойка ҳай. Иш бо необычный хушрувака, тамошобиноваи машаллоҳ. Красота. Ирам қати бурукаш. Так. Ваим рӯи кадай. Вязаный двойка. Сафедча рӯи кадаима. Кӯюнаш савзак. Так. Ё ҳамаш турецкиам тамошобино. Урвии сайта чия мисали меравад. Бурукаш кшодай. Бурукош омада чиқа маҳқула. Кшод худи кшуа. И бойнам хали сатраком рӯи кадай. О, крутой. Неш беҳад кшуака. Машаллоҳ. Байни хали плашон рӯи кадай. Барои ҳози сезон. Пирамоҳа мепӯшем, видео мекунем. Ҳазор раҳмат Зайнабҷони қанду асал барои заказакот. Шо ҳамашам шо сечароим када. Аҷоибот. Аҷоибот. Машаллоҳ. Ассалому алайкум тамошобинони азиз. Ҳаматон дастум бахайр. Соат 8 саҳараи мода. Ош пухтастам дар ҷа компоти зардолугӣ андохтагим. Апам омадааст дар ҳай апай калони май Тоҷикистон билет гирифтам овардам. кӯдакома нигоҳ мекунанд. қатъи меиста насиб иншоаллоҳ то тобистона барои кӯдако овардагӣ меша. Ана дар пеш ки сафарои корӣ дорум. Барои ҳамиқа одами ба дили пири боварим апама овардам. Агар не одам беҳад бисёр буд. Та охира задем иҷозат аязамон гирифтем овардемш. Инаколи дараҳай насиб иншоаллоҳ омадест яка. Биёя уже баъд ма озод мешам айпас сумка ҷамъкунӣ мешам. Пагаҳ сафар дорум. Харид парид бора кардам. ҳоли сумкаҳома ҷамъ накардам. Оши ба нахит мекунам. Шав нахит тайёр кардагӣ будам. имрӯз ма ай кухни озод мешам тамошобино. Озод. хай худо ба шукр. Ба ҳама пастию баландиҳо ба ҳама рӯзҳои додагии худованд беҳисоб шукрона аллоҳи меҳрубон. Оши як ба як ҳарисам ба гуфтаи худама намедонам. Як бадиш рестай чун савдаш бисёр омада ёки гӯштишка май вроде як коса гӯшти калон буд. бирёниш кардам қала кшид рафт. хай мамахай. Я сама нашла, когда ты найдешь вечер будет. Ё-моё.